додгоҳи минтақаи Кӯлоб баррасии парвандаи Неъмат Ҷураеви 45 соларо ки дар куштори Наҷмиддин Садрдинови 36 сола судиҷочии калони додгоҳи ноҳияи Восе гунаҳгор мешуд, барои шикоят аз шиканҷа шуданаш барои ташхиси дубора бозпас гардонидааст. мурофиаи аввалро додгоҳи ноҳияи Восе авохири моҳи ноябри соли 2017 шурӯъ карда буд, аммо баъди чанде ин парванда ба додгоҳи минтақаи Кӯлоб супурда шуд. масъулони додгоҳи минтақаи Кӯлоб рӯзи 2 март дар суҳбат ба радиоозодӣ хабари бозпас гардонидани парвандаро барои санҷиш тасдиқ карданд ва гуфтанд ки дар рафти мурофиа Неъмат Ҷураев гуноҳро эътироф накард ва гуфт ки дар пайи шиканҷа гуноҳро ба гарданаш бор кардаанд. ба гуфтаи манбаъ аз ин рӯ парвандаи Неъмат Ҷураев дубора барои санҷиш ирсол кардаанд. хонаводаи Наҷмиддин Садрдинови 36 сола судиҷочии калони додгоҳи ноҳияи Восе мегӯянд ки онҳо бовар надоранд ки дар ин кор Неъмат Ҷураев даст дошта бошад. ин хонавода аз додгоҳ талаб кардааст ки парванда мушикифона баррасӣ карда омилони ин ҳодисаро ба ҷавобгарӣ кашанд. Комил Набиев, тағои Наҷмиддин Садрдинови 36 сола судиҷочии калони додгоҳи ноҳияи Восе панҷшанбаи 1 март дар суҳбат ба радиоозодӣ гуфт ки ҳеҷ бовар надорад ки дар ин кор Неъмат Ҷураев даст дошта бошад. Набиев гуфт ки Неъмат як барраест ки қурбонии тӯҳмати як зан шудааст. ӯ мегӯяд ки аз додгоҳ тақозо кард ки ин мурофиаро одилона дида барояд. як одам бимбара 4 одам очкаш наметнам ами тобута бара и чихел ҳам ба ами ҳолиш ҳамра пуш кард бурд дау дарум дайро дохт. мен ҳайрон мохи ин корора ҳами хид ба хид маслиҳат карда туғри кесан далел ки ҳами шавама чокни мо чокнем ҷура гуфт мусоҳиби мо. Комил Набиев, тағои Наҷмиддин Садрдинов дар идомаи суҳбаташ гуфт ки хоҳарзодааш як марди содиқ буд, аммо касе ӯро маҷбуран ба ин кор ҳамроҳ кардааст, то ба ҳол дар озодӣ мебошад. хонаводаи Неъмат Ҷураев дар суҳбат ба радиоозодӣ гуфтанд ки онҳо либосҳоеро ки бо ӯ дар идораи пулис шиканҷа шудааст дар даст доранд ки исботи бегуноҳиаш ва далели шиканҷа шуданаш мебошад. Алиқул Исматов, бародари Неъмат Ҷураев, дар суҳбат ба радиоозодӣ гуфт ки бинобар шиканҷаи зиёд бародараш дар шалвараш ҳам тар кардаасту ҳам ҷазир. ҷаноби Исматов гуфт ки барои исбот ин либосҳоро бо худ нигоҳ медорад. ӯ мегӯяд ки ҳатто изҳои пойафзол дар либосҳои бародараш ҳифз шудааст. чӣ ба бачара азоб метан синягоша ман дидам ки бизани балиқ мебирояд чишам ман данами дурунумам ай чи бироварданаш пракатро вардан синягоша ман дидам шокои миштагиша ман гирифтам шокое ки шата берси заги ман гирифтагим ҳози дар дас ман гуфт ӯ. ҷасади Наҷмиддин Садрдинов судиҷочии калони додгоҳи ноҳияи Восе охири моҳи июни соли гузашта аз соҳили рудхонаи Сурхоб наздик ба маҳалли қурбоншаҳид пайдо шуд. дар оғоз мақомот гуфтанд ки эҳтимол ӯ дар пайи шиноварӣ ғарқ гардидааст, аммо баъди чанд моҳи ин ҳодиса вазорати умури дохила хабар дод ки як нафарро бо гумони куштори Наҷмиддин Садрдинов боздошт кардаанд.